салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали Автомаркет Душанбе. Навори имрӯзаи мо боша бародаро як та скутери фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе солаш 2019 50 куба будааст. Бародаро дар 100 километр 3 литр бензин мехӯрад, соҳибаш мегӯяд. Модели Peugeot. Скутер ягон камбудӣ надорад гуфтааст соҳибаш. Гарантияш қатъӣ. Нархаш 4700 сомонӣ. Телефони соҳибаш 501 92 44 40. Дӯстон метавонед муроҷиат кунед. Агар реклама дошта бошед ба монанди ҳамин техникае ки хона, мошин, ягон чизи дигар дӯстон фарқ надорад. ватсаби мо дар тарафи рости экран барои реклама 0440 25 92 мебошад. метавонед муроҷиат кунед дӯстон. агар реклама дошта бошед мо ҳатман нашр мекунем рекламаро. дӯстон дастгирии каналро фаромӯш накунед. илтимос лайкҳоро биҷоқи бародаро обуна шавед. мо ҳаракат мекунем ҳамарӯза видеои хуб барои шумо пешниҳод кунем. мақсади худатонро бародаро дар комментария нависед чӣ барои шумо лозим аст, чӣ намуд техникае ки хонаро дидан мехоҳед. мо иншоалло ба назар мегирем. видеои оянда дар мо чизоро барои шуморо пешниҳод мекунем. якҷон ташаккур ки вақт ҷудо карда видеои моро тамошо карда. бародаро зинда бошед.